салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. ҳатман ба шабака обуна шавед ва наборҳои навро интизор шавед. азизон, шумо лайкро пахш кунед, мо сар мекунем. имрӯз мо дар бораи яке аз ситораҳои машҳури тоҷик Шабнами Сурайё ҳарф мезанем. Шабнами Сурайё як ситораи санъати тоҷик аст, ки 10 сол пеш рӯи саҳна омада буд. имрӯз миллионҳо нафар мухлисон бесаброна интизори пайдо шудани хитҳо, клипҳо ва албомҳои нави сароянда мебошанд. сурудҳои Шабнамро махсусан дар Узбекистон, Эрон ва Афғонистон гӯш мекунад. Шабнами Сурайё 14 октябри соли 1981 дар 170 километри ҷануби шарқии Душанбе дар шаҳри Кӯлоб таваллуд шудааст. ситораи ояндаи мусиқии тоҷик дар оилаи эҷодкор ба воя расидааст. модари ӯ Сурайё Қосимова овозхонест, ки номашро ҳама дар кишвар мешиносанд. дар оила 4 фарзанд калон шудаанд. дар издивоҷи аввал Сурайё Қосимова 2 духтар Рӯзимоҳ ва Шабнам ва дар издивоҷи дуюм Фарзонаи Хуршед ва Эмомалиҷони Хуршед ба дунё омадааст, ки пас аз чанд сол Эмомалиҷон аз дунё меравад. ҳамчунин бояд гуфт, ки чанд муддат қабл модари Шабнам боз шавҳар баромада овозаҳои навро дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузошт. Шабнам аз хурдӣ дар хона суруду мусиқӣ мешунид. вай дар фазои эҷодӣ ба воя расидааст ва тарҷумаи ҳоли ӯ бо санъати мусиқии зич алоқаманд аст. ӯ вақте ба саҳна рӯй овард, ки 13 сола буд. баъдтар аввалин сурудҳои сароянда «Хоб аз чашмонам рабуде» дар зодрӯзи модараш дар қасри фарҳанги Кӯлоб садо дод ва барои зан сюрпризи хубе гашта буд, ки ӯро гирён кард. духтар сурудро пинҳонӣ барои модараш омода намуда буд. Шабнам маълумоти хуб гирифтааст. вай ба ҷуз забонҳои тоҷикӣ ва русӣ забонҳои форсӣ ва дариро низ аз худ кардааст. духтари хурдаи оила Фарзона, ки сароянда шуд, роҳи модарро пеш гирифт. ҳоло хоҳарон аксар вақт якҷоя баромад мекунанд ва мухлисонро бо дуэтҳои мусиқӣ шод мегардонанд. шӯҳратро ба Шабнами Сурайё дар соли 2006 суруди «Аз қудуми сафар» овардааст. композитсия ба хит табдил ёфт ва он дар Тоҷикистон ҳамчун суруди сол шинохта шуд. Сурайё дар озмуни мусиқии Осиёи Марказӣ, ки дар шаҳри Остона баргузор шуд, ширкат намуд. мақоми худро ҳамчун ситораи топи дунё тақвият бахшид. сароянда ҷоизаи навбатиро дар New Asian Singer дар Шанхай ба даст овард. Шабнам аз муваффақият илҳом гирифта дар бораи албоми аввалини мусиқӣ ва сабти видео машғул шуд. соли 2008 ва соли 2009 Шабнам ба Аврупо ва Амрико сайр кард. дар доираи сафари ҳунарӣ овозхон дар Берлин, Лондон, Лос-Анҷелес, Нью-Йорк, Торонто ҳунарнамоӣ кард. ҳазорон мухлисони эронӣ ба консертҳо омада буданд. овозхон аксар вақт дар иҷрои дуэт бо дигар сарояндагон ҳунарнамоӣ мекунад. ӯ бо Парвина Шукрулоева ва Ҷонибек Муродов аз Тоҷикистон, Ҷовез Шариф аз Афғонистон ва иншин бо ситораи амрикоӣ зодаи Эрон Лайла Фарӯҳар дуэт сароидааст. ҳамчунин Садриддин Наҷмиддин ва Сурайё суруд дар бораи ишқ «Вафои диламро» сароиданд. навори ин суруд 8 миллион тамошобинро ҷамъ оварда мақоми пурбинандатарин клипи Тоҷикистонро ба даст овард. соли 2014 овозхон ҷоизаи Big Apple-ро ба даст овард, ки ба беҳтарин ҳунармандони кишварҳои форсизабон дар Нью-Йорк тақдим карда шуд. дар соли 2016 ситора ба мухлисон хитҳои оташфурӯзонандаи тӯёнаро тақдим кард, ки дӯстдорони мусиқии Тоҷикистон, Афғонистон ва Ӯзбекистон онро дар радиоҳо бисёртар мешуниданд. яке аз хитҳои Шабнами Сурайё дар солҳои охир суруди «Нести нести» мебошад. сурудҳои топ беҳтарини Шабнам «Макон фандам», «Сояҳо», «Астадил» мебошад. ҳаёти паси пардагӣ Шабнами Сурайё. тибқи овозаҳо Шабнами Сурайё бори аввал дар 18-солагӣ издивоҷ кардааст. шавҳараш ӯро суруд хонданро манъ кард ва духтар 3 сол дар саҳна зоҳир нашуд. сароянда натавонист орзуҳои эҷодии ҳаёти шахсии худро саркӯб кунад ва сукут кард. пас аз талоқ вайрон шуд. дар издивоҷи дуюм хушбахт шуд. соҳибкор Холид Зоҳир шавҳари овозхон мебошад. дар издивоҷ духтари бо ном Шарифа таваллуд шудааст. шавҳар ба карьери Шабнам халал намерасонад, ки ин ба муносибати дохили оила таъсири мусбат мерасонад. ягона чизе, ки шавҳари сароянда шадидан мухолиф аст, ин оташи ӯ барои ронандагӣ мебошад. Холид аз он метарсад, ки Шабнам метавонад ба садама дучор ояд. Шабнам як зани сарватманд аст.
вай дар беҳтарин истироҳатгоҳҳои дунё истироҳат мекунад, аммо эътироф мекунад ки ӯ як деҳаи дурдасти ватани худро аз Ницца ва ё Кипр авлотар медонад. Он ҷо бӯи шири тоза дорад ва субҳ аз тиреза овози мурғон ва говҳоро мешунавад. зан хӯрок пухтанро дӯст медорад ва ба шавҳараш бештар лаблабӯи бемислро бо дасти худ месозад ва шавҳарашро хурсанд месозад. дар соли 2017 ситора ба мухлисон суруди ошиқро пешниҳод намуд. барои суруд клипе омода гардед. якҷоя бо хоҳари хурдааш сароянда ҳамчун дуэт баромад кардааст. суруд маҷнун ном дошт. мухлисон хабарҳову эҷодиёти дӯстдоштаи худро аз саҳифаи инстаграм пайдо мекунад ки шабнами сурайё мунтазам аксҳо ва видеову сурудҳои навро нашр мекунад. ҳоло дар инстаграми худ ӯ зиёда аз 800 000 обуначӣ дорад. шабнами сурайё санъаткори ҷавон дар соли 2021 як таронаи ҷадид бо забони арабӣ пешниҳоди мухлисонаш намуда бо сабки хоса клипи намоҳанг омода намудааст. азизон, бо ҳамин тамом. агар писанд омад лайк монед. хайр азизон.